Раздельным решением одержал победу и отправляется в полуфинал Гран-при наивеличайшего веса Азам Гафуров. навониҳои зиёд дар интернет магазини мо аз қабили спортивка қиматҳояш микровиливет буда дар фаслҳои тобистон тирамоҳ ва баҳор ба бар карда метавонед. аз чунин рангҳо аллакай дар фурӯш аст. инчунин пойафзолҳои чармину замши тоза пешкашатон мекунем. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран буда нависед ва ё дар силкаи зери комментария буда дар телеграм канал дигар намуди либосҳоро гузоштаем. дар омада тамошо кунед. акаҷон раҳмати калом ман дастафка қабул кардем. поштая иншоалло як бор худ мо аввал як санҷиш кардем ки ҳама 100%. муин ғафуров акнун ба тагон бар мегардад. варзишгари тоҷик муин ғафуров 18 бо баъзе хабарҳое ки ба мо расид дар турнири UFC 294 ки 21 октябр дар Абу-Даби барпо мешавад бо варзишгари доғистонӣ Саид Нурмагомедов мехӯрад. Саид 31 сол дошта дар вазни 61 кг баромад мекунад ва ҳоло рекордаш ба 17 ғолибияту 3 бухт баробар аст ва бисёр ҳарифи пуртаҷриба ва хатарнок ба ҳисоб меравад. бояд гуфт ки мусобиқаи UFC 294 дар Абу-Даби барпо шуда дар кадри асосӣ он варзишгари машҳури рус Ислом Махачев бо Чарлз Оливейра баромад мекунад. бояд гуфт ки дар ин турнир бояд якчанд варзишгари тоҷик аз қабили Муҳаммад Наимов, Нурулло Алиев низ баромад кунад ва ҳоло ҳарифон ва муҳорибаҳо расман эълон нашудаанд. мо бошем шуморо аз хабарҳои тоза ҳатман огоҳ хоҳем кард. Сафи Аллоҳ, ҳамаи мо ин писарро мешиносем ва тавассути шабакаҳои интернетӣ дидем ва медонем ки ӯ ҳангоми обхезиҳои ахир дар шаҳри Ваҳдат дар кадом вазъият қарор дошт. худоро шукр ки ӯ ба беҳбудӣ рафта аз беморхона баромад. Азам Ғафуров дирӯз дар толори Ваҳдат барои ҷангаварони наврас мастер-класс гузаронид ки дар он Сафи Аллоҳ низ ҳузур дошт ва бо таҷҳизоти нав барои машқҳои минбаъда тӯҳфа кард. ба ӯ мушт заданро нишон дод ки ин як рафтори қаҳрамонаи варзишгарро нишон медиҳад. бояд гуфт ки дар пеш Азамро бисёр як набарди ҷиддӣ барои ба даври ниҳоии Гран-при СА гузаштан бо варзишгари доғистонӣ Курбангаҷиев интизор аст ки мо ба варзишгар омодагии хубро таманно мекунем.